салом дӯстон. Салом. Бахшиш ки дар бевақтӣ муроҳат кардам. Ҷигама дора бия будро хона кудо дӯстам. Не, раҳмат. Дӯстам, ба 500 сомон ниёз дорам. кӯмак карда метавонӣ? Як лаҳза. аз пулҳои хона 1000 сомонӣ барор. Ана дӯстам. раҳмат дӯстам, раҳмат. мардак, агар додани ин пул бароятон душвор буд, намедодидаш? ягон баҳона меҷустед? ғамгинӣ ман барои пул нест. барои он аст ки чаро аз ҳолаш хабар нагирифтам. бехабар мондам, ки ӯ маҷбур шуд ниёзашро ба ман гӯяд. нагзор бародарат муҳтоҷ шавад ва дарвозаи номусашро барои ту боз кунад.